Алейкум, меҳмонони азиз, бародарон ва падарони меҳрубон. Имрӯз дар деҳаи Навзамин як маъракаи бузургтаринро ташкил карда истодааст Сироҷиддин Камолов. Ман аз номи худам, аз номи тамоми деҳаи Навзамин, тамоми меҳмонони ба ин ҷо омадаро хайру мақдам гуфта, ба инҳо умри дароз, сарбаландиҳои бепоён орзумандам. Мехоҳам, ки тамоми палвонони Тоҷикистон парчами Тоҷикистонро дар тамоми давлатҳо баланд бардошта, сарбаландии худро нигаҳдор шаванд. Дар ин ҷо мана бобои ҳоҷӣ як давом мекунад, маъракаро давом метеем. Ҳамин маъракада ягон гапу гуп, гапи беруна нашава. Сардори ҳамин маърака эшони Ҳамза тамоми Ҷумҳурии Тоҷикистон, Ӯзбекистон, тамоми давлатҳои Европа гӯем аз ин мард бохабар аст. Тамоми халқ мухлиси ин кас аст. Ҳамин мардак ҳамин маъракаро то ба охир ба анҷом мерасонад. Парвардигор ҳамата умри дароз иқбол битаҳад. Аллоҳу акбар. Бобои ҳоҷӣ, марҳамат. Бародарони азиз, меҳмонони аз дуру наздик омада, меҳмонони олиқадри Республикаи бародарии Ӯзбекистон, ҳамрафиқон, паҳлавонои неку, Худованд барои шумо аввалан иқболу обрӯи зиёда бидиҳад. Парвардигоро, шукронаи ман ҳамин неъматҳое, ки имрӯз мову шумо тинҷу осуда ва ором зиндагӣ мекунем. Ва бубинед, ин қадар хурсандӣ аст, ки гӯё ки аз саросари ҷумҳур ба хотири хурсандии бародари меҳрубон акаи Сироҷиддин ташриф оварданд. Ин ҳама осоиштагиҳо, ин ҳама зебоиҳо, ин ҳама дӯстиҳо ва ин ҳама хурсандиҳо бо шарофати меҳнати асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон мебошад. Ҳамаи шуморо барои ин хурсандӣ муборакбод мекунем. Худованд дар хонадони ҳар яки шумо ҳамин хел хурсандиҳоро насиб ва рӯзӣ бигардонад. Имрӯз барои ҳамаи шумо муборак бошад, муборак бошад, боз ҳам муборак бошад. Аллоҳу акбар. Ҳазор раҳмат, бобои ҳоҷӣ. Сухани табрикӣ ба раиси ҷавонони ноҳияи Дӯстӣ Раҳимов Худоёр. Марҳамат. Салому алайкум, меҳмонони аз дуру наздик омада, ҳамаи шуморо ба ин мусобиқаи гӯштини миллии деҳа ба деҳа имрӯз, ки дар ҷамоати деҳоти Навзамини деҳаи Умед баргузор гашта истодааст, ҳамаи шуморо аз номи раиси ноҳияи Дӯстии муҳтарам Нишонзода Даврон Назаралӣ хуш омадед. Илтимос, ба тартиботи ҷамъиятӣ риоя кунед. Иншолло то ҳамин соли мо буд шуда гӯштин давом меёбад. Раҳмат ба диққатон. Ҳазор раҳмат. Биё пешом. Он тагалдан. Сунатило ай ноҳияи Дӯстӣ, Муҳаммад аз ноҳияи Бохтар. 10 сомон Худо қувват битай. Аллоҳ акбар. شما دا جواب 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 جواب. ای پشت پا عباسی داور نیست، داوری نگاه میکردگی و ای میدان بیرون برا. ای پشت پا بزن عباسی. ایدا بس بیرون برار همیشه تا 15 ساله 15 ساله. حلال ای میدان بیرون برار تا 15 ساله. حلال حلال 10 سامان برا 1000 فایز. مردم حلال چوتکا. هی شما 10 سوم تقسیم میکنه؟ نه همسین فهم فکرم. کارکنای ارگان مردم با ترتیب بدرارد. فقط مردم آغجا را معرکه ویران میکنه. همه خلق آمده. این مردم خون دل آن کدگی ای برای سیاه معرکه کدن. یگان تده دعا نمیتیم. همه ایبان بیرون برای ما دعا میتیم. بیهوده میدان نبرو. حلال Boz yatışmıyor. Bigi baror axi. Бародар, ай ҳаминҷа баро ба худум. О мардум! Бес. О мардум! Дар байни ҳамиқа ҷавонон Фотима ҷон, ҳами хоҳар Фотима 1-2 солай ису тамошоҳои нағз медиҳад, дар вазми худуш касе боша мегирад. Солимои пурқувват мемонем. Марҳамат, мана Фотимаҷон, Худо ӯрою иқбол битея, Парвардигор дар паноҳ нигаҳдор. Аллоҳу акбар. Ҳалол. Ҳалол, ҳалол, ҳалол зад. Чотка зад ин дафъа. 20 сум нигоҳ кун. Бура. Я набор, я ғолибият доштай, 10 сомон Худо ӯро иқбол. Якум бора ярду. Барор ина ёро барор тамом. Барор тамом. Барор, барор. 10 рӯз паспорт доштинай. Тез бигӣ ки рафтум. Тез буди ки рафтам. Ҳар душа як набор 20 сомон худо ӯро иқбол Аллоҳ акбар. Шумо ҳеҷ кер наёфтед, ҳар ду гӯштин гирифтанед. Солим айноми Рустам мемонум. Солим айноми мулло меша. Мегиред. Я мунуддес я довар холӣ шуд. Довар холӣ шуд, давом медиҳад. Беҳуда бачаҳоро сар натаед, дурун талпа меша. Ҷолабетин талпа наку. Ай номи Хуршед дар номи Фотима 40 сомон худо ӯро иқбол битеяд. Берун бароед. Ромалов. Мардум берун баро кани гӯшти намал мекунум. Берун баро гӯшти намал мекунум. Барор ҳамаша. Тез ки рафтам. Барор. Берун бароед. Берун бароед. Тез ки рафтам, тез ки рафтам. Алло. Хеле павли бардошта зад. Эшони ҳам сухан ба эшони Ҳамза. Ҳамаи шумо ба ин маъракаи варзишии ноҳияи овозадори дӯстӣ собиқ Ҷӯликул, ки ташкилкунандаи ин маърака яке аз авлоҳои беҳтарини варзишдӯстони ҷумҳурӣ, мана бо роҳбарии бародари мо пири кор ҳоҷӣ Мирзоназар, бародари мо Сироҷҷон, бародари мо Баҳриддин ҳоҷӣ ва бародари мо акаи Ҷӯрақул. Хуш омадед, нури дида тоҷи сар. Бародарон, ногуфта намонам, ки яке аз маҳрум паҳлавонои беҳтаруни ҷумҳурӣ, собиқ чемпиони Тоҷикистон ай Ҳамидова, пири ҳами хонадон, тоғои ман ҳами ташкилиҳои маърака бобои Олтибой, дуо мекунем, ки рӯҳу шод, ҷош ҷаннат боша. И ташаббуси ҳамон шахси бузург буд, ки ман авлодам гӯштӣ домдад. Гуфти урусон нест, ки паклон ба тамоми мухлисону балечикону паҳлавоно. Бародаро, эзмигиам шуа тартиби гӯштини миллии тоҷикиро мегумтона. Дар гӯштии доварода дахл дора. Правила аст: ҳалол, ҳаром, дуранг, отказ. Паҳлавоне ки случайно меғалта, ормонияй, фақат розигӣ паҳлавони ғолиб ки гӯштин мегирад. Дига ягон. Мана бародаро, паҳлавоно, касе ҳаста ай Тоҷикистон, ай Ӯзбекистон, ай киминои ӯзбекистони қити байнда набароед. Меҳмонлар, ӯзбекистонлар, паҳлавонлар, хуш келибсизлар. Нури дида тоҷи сар. Бародарони ӯзбек, паҳлавонои ӯзбекӣ, дар шумо ҷонум, хоки подшоҳам. Ӯзбекча кимино минан уртага чиқмаган. Правильно? Ба хотири қадам задани меҳмонони ӯзбеко, тоҷико, мухлисо, як конкретный маэстро. Довар ки довай Сироҷон довар камай хабар я чику Фотимаҷон я солин моне бигира ки я духтарак Алло Билола Ховали Довар иҷи биё Довари холи иҷи биё ҳар худо ҳар тон хоҳари мо Фотимаро бахтия и аҷал расида фалак дайро кун Фотима фалак дайро кардагӣ палавон айно шухтур битима Спори приготовиться. Абубакр Нуробод Иброҳим Бохтар. Nefes sen ki akter Durakıl Sirac Hacı Barbin Sirin tam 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 Hay badbaxt мега ки қадри маро надонам вай фар надор аялав хурду медам. Меҳмонҷон хуш омадӣ. Кекс эн сен дев беочира. Ана гӯш кун. Ғолиб Элияс. Ҳама паҳлавони ӯзбекистонӣ ку. Бародаро, паҳлавонои тоҷикистонӣ биал меҳмоно омроши меҳмоно қити бигиранд ба Рафти Расул. Алло! Чисто. Амҷи бигирем. Шумидин хия шуди? Солин тавги, молодец. Фен фен шеррар. Фан фан ван нар. Гур гур у нар. Руба дум ҷумлигун нар. Ширин фин сироҷ орҷан. Меги сироҷи ма ай гудуки мемонум хурдунӣ будум некен намехӯрум хотири Баҳриддин ҳоҷи Баҳриддин ман меги отам ай ҳамиҷаи бадбахт дев куну тов дод дев куну то отам ҳамиҷун мега анаки маънест ки чанд сол шид бара чара чин чин сиғира кера ҳай эй кофта ҳама мурдигай мега фикри мара куне дев палавон Рӯдакӣ номуд Кароматулло шаҳри Бохтар Сироҷон айносиё дев Рӯдакӣ отам ҳамиҷай мега Сироҷ туғоӣ мега рӯшиё касай Кароматулло беҳтарин палавон шери нар ҳазрати риш ихел бугем ёвони қити аҷалиш расида ай Бохтар якум даст якта буз ширин шин шох пин пинг ман хотири мардуми Оқҷар беҳичиам мегирум мега рост мега давай якта буз Ҳокими ноҳияи Рӯдакӣ Сайф якта буз. Довашон кияй? Якта буз. Ҳозир ҳозир. Бародарон, меҳмонон, палавонон хуш омадед. Аки чайдамайдаро моне дига. Мана дар майдон айноми ташкилкунандагои ман ҳамин бародари мо соҳибои майдон Сироҷону Дорақулҷону бобои Мирзоназар дуюмин севин таваққа мефуред. Мана дуюмин таваққа чемпиони Тоҷикистон, чемпиони Осиё Ориф Додов Сангвор Дарвоз. Тавилдара Дарвоз ва ҳамаш гебидия. Тавилдара. Севимин таваққа шербачаи тоҷик ай Шуғнов Ховалинг шаҳраки Шуғнов Ҳайдар бародари мо ҳоҷи Сеиди Ҷиянуш. Ҳайдарҷон хуш омадӣ, Орифҷон хуш омадӣ. Соперникша дида айносу мемонем. Соперникша. Бародаро, мана шербачаи Ғозималики Эмомалиҷон чемпиони Тоҷикистон хуш омадӣ, нури дида тоҷи сар. Дар чашмот ҷонум меҳмонҷон хуш омадӣ. Эй! Ана ана шуд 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 шуд. Тамом. Отменить. Ана мардум. Зиёдуллоҷон, диави обҷорӣ хуш омадӣ, нури дида тоҷи сар. Айноста биги бишӣ. Бародарони азиз, меҳмонон, хуш омадед, нури дида тоҷи сар. Хуш ба ҳоли кулли мардуми ба нанги номуси Тоҷикистону Ӯзбекистон. Дар ин маъракаи имрӯза меҳмон аз Ӯзбекистон бародари мо Зиёдулло Палавон дар ин майдонҳои Тоҷикистон гӯштингӣ бисёр гӯштинг гирифта буд. Ба сабаби манам бадбахтӣ вабои аср COVID-19 2-3 сол буд набуд. Ӯзбекистондан меҳмон хуш келибсиз, Зиёдуллоҷон нури дида тоҷи сар. Аз тарафи даст чапи ман шербачаи Кулобӣ Айтемур Малик бародари мо Лола Палавони ҷиянуш бачаҷон. Айношон айноми ташкилкунандаи ҳамин маърака якта барзагов. Барзагов это большой корова, сиир. Худо эконга иқбол боса. Аллоҳ акбар. Ӯзбекистон, Тоҷикистон. Рифио аз шаҳри Кулоб до сих пор у Назарифа машина задний ход не имеет. Вперед и обратно налево. Шарифҷон, хуш омадӣ, Харило Палавон хуш омадӣ. Мана дар бай. Бародарон, меҳмони олиқадр ай шаҳраки Шарбанд хуш омадӣ, нури дида тоҷи сар. Вазифаша намекунем, коркунӣ давлатияй. Имрӯз выходной прямой ом дига гирифтани. Парвизҷон хуш омадӣ, нури дида тоҷи сар. Меҳмони бародари мо Сироҷон. Ҳарифи ӯ паҳлавони Шаҳри Тур Фазлиддин айношон якта дуз. Ма ма Ҳайдар ма. Ҳайдар бе судья ниги. Ма ма мана бародаро дуюмин таваққа Ҳайдари Шуғновӣ гирифт айношон як гӯсфанд 200 сомон. Мана бародаро Шариф палвон дар байнай. Палвони Ӯзбекистонай Эҳсон аста Эҳсон. Гап нест бародар. Молодец. Мо я бародар дорем ҳамдам ҳавай бародарай. Марҳамат ҷура ҳамагӣ бошӣ биё. Барои ҳам бародари мо. Айноси хуб мемонӣ. Ҳазор бор салом. Вай бародарай саломат бошад. Худо нигаҳбон бошад. Палвони ҷумҳурӣ ба наздикӣ дар Россия чемпион шидгар ноҳияи овозадори Регар. Меҳмонҷон хуш омадӣ нури дида тоҷсар. Ҳарифи ӯ номуд Қурбоналӣ чемпиони шаҳри Душанбе. Раҳимҷон хуш омадӣ. Бародаро нафаҳмидем нагӯед, нашунидем нагӯед. Э мардум анакум маърака ҷӯшид, эчи мурчиду ов дуромад. Аз тарафи дасти рости ман палавони шинохтаи ҷумҳурии Ӯзбекистон бародари мо Зиёдулло палавон чемпиони Ӯзбекистон. Меҳмонҷон хушкелифтид нури дида тоҷи сар. Добро пожаловать нашему солнечный Таджикистан, деҳаи Оқҷар. Меҳмонҷон хуш омадӣ. Халат сафед, камарбанд сурх, эзорзарзави кабуд. Зиёдулло Ӯзбекистон ҳарифи ӯ беҳтарин палавони ҷумҳурии Тоҷикистон кулобзаминаи Тоҷикистон Бачабек Лола бародари мора ҷиянуш. Халат кабуд, камарбанд сиёҳ, эзоррозаи ширчоӣ. Ӯзбекистон, Тоҷикистон. Меҳмонон хуш омадед. Барои кулли мухлисони айношон якта гов, балои Ҳоҷи Баҳриддини кулли мухлисони Россия якта маэстро. Гов! Дар байн дута палвони шинохтии ҷумҳурии Ӯзбекистону Тоҷикистон. Зиёдулло Ӯзбекистон, Бачабек Бачаҷон Тоҷикистон. Марҳамат мухлисон нури дида тоҷи сар тамошо кунед. Биби бобо палвон палвони беҳтарини ҷумҳурӣ ай ноҳияи Рӯдакӣ. Ман Сироҷони хусурбурдаҳош ин язлитонай. Язлитам шид ай мо мешад. Мана мана Бачабеку Зиёбеки ӯзбекистонӣ устози варзиш ҳафт карат чемпиони Тоҷикистон пири кор пири мо бародари мо Иззатов Харило Темурмалик шаҳри Душанбе доваршон. Бачабек ҳардуша медонӣ. Ин одам ошибки иншоалло наметавонад. Авдурӯзҷон Баҳромҷон хуш омадед. Нури дида тоҷи сар. Палавони шинохтаи ҷумҳурӣ аз шаҳри Регар ба наздикӣ дар Россия зади хушбаолуд Ҳайдарҷон. Ҳайдар палавон ҳариф хишеб ба тахтиду зад. Сафарбек шаҳри Регар Қурбоналӣ чемпиони Тоҷикистон шаҳри Душ. Айношон якта буз. Хуш ба Сафарбекҷон хуш омадӣ нури дида тоҷи сар. Евқити. Hurmat кунем, bir-birini hurmat кунем. Dev палвон як пул 200 сум пул дев. Ду. Сайфиддин палвон Душанбе. Як буз 200 сомон. Хушбаҳолов лес кемпен ҳин муҳоҷир фиксринг. Мега муҳоҷирон хубай паамаро фиреб мекунанд мега. Хайкра фиреб мекунанд. Зиндагӣ хин ё соз. Софа дев тоҷикӣ нигоҳ задем. Соз мега. Азизо охирон схваткаш тез кунем. Бра бугу напурс мара. Шубидин дута ғолибият дад. Роғун чемпиони Тоҷикистон, чемпиони Азия. Беман беҳтарин ӯзбекистони зад. Ҳарифи ӯ Аюб Ӯзбекистон. Якта буз 100 сом пул. Ӯзбекистон, Тоҷикистон даруби. Шинохтаи ҷумҳурӣ бародари мо, дӯсти мо, додари мо Эҳсонҷон аз Ӯзбекистон меҳмонҷон хуш келибсиз. Добро пожаловать. Анаку нанги тоҷикиро бине. Мана дар байн Эҳсонҷон соперникси дида айноси хуб мемонем. Биярдам Баҳруддинҷон ай Москва омадагӣ ай. Аки ҷӯра қул. Вели қулай хушбаҳолат. Мана Эҳсони Ӯзбекистони Абусана биромад. Як гӯстон 200 сомон. Ай номи ки? Ай номи Баҳруддинҷон, ай номи шери мери мардон, марди саховатманд Ҳоҷи Баҳруддин 200 сомони дигар дар номи палвони ӯзбекистонӣ, тоҷикистонӣ. Хушбаҳолат Баҳруддинҷон, ягон сумсу Юсуф Тоёнро адура инам бу айши намеда. Ана иҷозат мана бачо мусофири ҳафта аҷал расида одам омадай. Кисе то 90 сола бироя. Эй шеринар там пенг пенг дей ҳафта девири намедонистад. Ана мана марҳамат 70 сола 65 марҳамат. Хотири риши сафеду Биёяд шери нар Муҳаммад Карим Айгароти куҷоди? Бобои Муҳаммад Карим хушомадӣ, мана талабгон омадайта. Ба хотири меҳмони олиқадр бови Муҳаммад Карим як тамарастра. Раҳимҷон куҷоди? Раҳимҷон, Раҳим палавони Куйбешӣ дар чашмоҷонум куҷоди? Я биқа бинум. Раҳим Rahim ya bixabinum tar Rahim. Onu dast did. Baba Baba Palvan حریف تر انتظار ای. ای دوار چی نکو. برادر ای پهلوان نزدای گوش کن ببرم اینو камера сима кардигай паҳлавони ӯзбекистониро зад дидем. Мана бобо Назриев аз шаҳри Кулоб, бачи Шерифу Додуев паҳлавони хубай байри Tik olin, tik. Yapışıp olin yani yap. Tik tik halam. Rost bigiri. Nagiridi. Hay bala. Acha jon. برادرها در همیشه یکی شربچی رامید شری نری میدان محمود جان برادری ما بودای مرد سخاوتمند در بین در نام شریف جان و زاهد ای نام مرد سخاوت من محمود جان رامیتی وحدتی یک تچوری خوش به آمد سفربek جان شری نری تاجیکستان رگر حریفی دوشنبگی خوش با تخت زد مهمان جان خوش آمدی باینده بشی با دوام تیمتا من در بین سفربek پهلوان شناخته جمهوری ازبکستان bizim ukamız دادرمuz احسان پهلوان خوش به حال احسان جان حریفی او ابوشانه پهلوان تاجیکستان айнасон якта чори гӯсфанд 200 сомони дига лосатон пуше эҳсонҷон узбекча кимино киманд занони айтавон узбекча кимино киманд дев қитиву бача ҷудо аллоҳ акбар Не, не, не. Деви Оқҷарай Сироҷон меги мегиранд. Ака дев, имрӯз рӯзи набудай вақте командир бо мегира, мегира. Чет, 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 қабул, қабул. Авдуруфҷон хуш омадӣ, Авдуруф, Раҳимҷон. Ои ҷо нури диду тоҷисар меҳмонони қадри Куйбешиёвон ба хотири кулли кормандони милисияи Тоҷикистону Куйбешу Ёвону Ҷиликул як тамаёстра. Ёшкузу. Дига бародаро, мана палвонои калон, вазмои калон омаданд. Вақти ҷудо шудигам кам дигай. Ҳамин хиди хес карда ҷо. Амридин куҷо ди Амридин? Маълим нигоҳ кун Ӯзбекистон Тоҷикистона. Доимало. Бародаро, ҳами гудак айкиса боша. Ҳамиро бибирек. Ихиш ба ҳолу девҷон. 50 сими девам бите. Dev gibi. Lesmen dev. Yoşmen şenken puştu zarzemin pa. Tamam tamam. İkram mezunum şu badbak memurum ega. Dev یکی برای بچه ها یکی برای کلون زنک کسی خواهرش خدا میگه بچه ها اونو میگه خوش به حال دور یا بو 300 سومانی Амридин, Амридин, ҳамиҷай, заказ ҳамиҷай. Ҳами бадбахто пул мондиган чизе ҳамиё бугӯ. Ту гури ҳа бумрум. Барои ҳами бадбахто яма ясра. Ака, ака, ака оли бе иҷо оли шумо. Иҷо биё ва ёштар. Эй, эй, худут ай устод, худут ай любой ёшу зуд иҷо биё. Бародаро, ду та паҳлавони шинохтаи ҷумҳурии чемпионии Тоҷикистон. Саидшоҳ паҳлавон гирандаи шоҳҷоиза дар шаҳри Душанбе чемпионати ҷумҳурӣ ноҳияи овозадори Восе бародари мо Раҳим Мибулишни аки Салим Ҳофиза ҷианош. Меҳмонҷон хуш омадин, нури дида тоҷи сар. Яке аз паҳлавонҳои шинохтаи ҷумҳурӣ Айғозималик шери нар бародари мо Ҳошима ҷианош Исроил. Ман ҳами Сироҷонам ҷианшаи Исроили Ғозималики Раҳимов. Ай номи соҳибои майдон байни Исроилу Саидшоҳ якта барзагов 500 сомони дига ай номи Ҳоҷи Баҳриддин ки ҳамеша ай Россия омад дар байни ҳардушон як барзагов 500 сомони дига. Доваршон устоз мана Умарҷон пири кор дар Ришод ҷоном қабулай. Айдариям бародарон, яке аз паҳлавонои шинохтаи ҷумҳурии Ӯзбекистон, паҳлавони ӯзбекистони Зоҳидҷон. Ногуфта намонам ки Зоҳид зодаи Тоҷикистонай, дар регар таваллуд шудигар, ҳоли шаҳрванди Зоҳид паҳлавон аз Ӯзбекистон хуш омадед. Зоҳидҷон, bizim Ӯзбекистондан хуш келибсизlar. Добро пожаловать. Меҳмони мо паҳлавони ӯзбекистони Зоҳидҷон дар байт. Ана паҳлавонои ба нанги номуси Тоҷикистони Темир. Ана Шарифҷон. Шариф, Зоҳид тара талабдор. Ey! Ey мардум! Ey чайда майдиша биро накун. Мана дар майдон ду та паҳлавони шинохта. Яке паҳлавони ӯзбекистонӣ бародари мо Зоҳид меҳмон, хуш омадӣ Ӯзбекистон. Ҳарифи ӯ Шариф Назриев шаҳри Кӯлоб Тоҷикистон. Бародари мо Хайрилло Назриев шери нара бачаш. Шарифҷон хуш омадӣ. Айноси байни паҳлавони ӯзбекистонӣ Зоҳидҷон, паҳлавони тоҷикистонӣ Шарифҷон Назриев якта асп зини авзол ду хурҷин ҷав кудид. 500 сомони дига айноми бародари мо Ҳоҷи Баҳриддин. Мана бачи Ҳоҷи Ҷурақул бародари мо хушбаҳолуд. Ҳами авлодай дар паллетини солим. Айнос айноми соҳибои маърака я асп 500 сомони дига айноми Ба Ҳоҷи Бардин Тоҷикистон, Ӯзбекистон хуш келибсан. Шайх Сади, Шайх Насрулло шерои бародарон, мухлисон, бародарон, доворон, мезмонон, меҳмонон, хуш омадед. Нури дида тоҷи сар ба ноҳияи овозадори дӯстӣ, деҳаи Оқҷар. Мананда имрӯз дута паҳлавони шинохтаи Ҷумҳурии Ӯзбекистону Тоҷикистон, шери нари Ӯзбекистон, бародари мо Зоҳид паҳлавон аз Ӯзбекистон, хуш омадӣ, нури дида тоҷи сар. Меҳмонҷон, хуш омадӣ Ӯзбекистондан. Ҳарифи ӯ шербачаи тоҷикистонӣ, сулолаи Назрифа, Шариф Назриев, шаҳри Кӯлоб, Тоҷикистон. Айношон ята асп, айноми шербачаи дилкушоди марди саховатманд Ҳоҷи Баҳриддин, 500 сомони дига. Меҳмонҷон, хуш омадӣ, нури дида тоҷи сар. Айналаин бошинга, баъду бозинга, кунди сининга пупукдан помак поён керак эмас. Башка меҳмон Ӯзбекистон, Тоҷикистон, довар Тоҷикистон. Хуш омадед, бачаҳо. Куҷо бигирам? Тоҷикистон, Шариф. Бародар, мана Бачабек паҳлавон ҳарифи худашда даст боло шид. Хуш ба ҳолат, Бачабек тоҷ ҳалифи ӯзбекистонӣ худашда даст бои муло биро говири гирифта буд. Яй. Авдуқовар куҷода куйбе? Не, биё 5 минут дам гирифтеса, не палвон. 5 минут. Не, би ҳамаш гӯш, ҳамаш гӯш. Чега пай? Ҳайдар Қор илгам. Бо гирифтига ниҷи биё. 2 минут, 2 минут вақт бигирам тамом. Ҳай гӯштина давом те бачаҳо. Биё иҷи биё. Ҳайдар паҳлавон, Ховалинг, Шуғнов, Қаҳор, ноҳияи Хоҷамад. Як буз 300 сомони дига ай номи Ҳоҷи Баҳриддин. Довар биёем гӯштин охир бачаҳо. Барҷон мана. Ҳайдар Қаҳор, Хоҷамадстон. Бародаро, лайк намегире охи пиру. Бародаро, мана Бигир та қабул раме, бигир айта. Там камаса, бигир брод. Бачаҷон брод, брод. Брод аҷа ҳама, ҳама брод. Брод. Тамошо кардем тараф. Ай мо чӣ нунем? Ай мо чӣ нунем гузар бача те. Э бача, гузар, тараф гузаре. Гузаре он тараф. Шуморо шумо палвоно бигӣ қафо чӣ нигоҳ мекунӣ? Э бача, қафо бира амад пеш рафтем. Ҳа пеши мошин биред, давай. Пеши мошин. Одамо тамошо карданд. Бира, бира, бира бача. Э бача, қафо бия. Зоид ҳаромам мега камераро беса. Барои шарбати тоҷикистонӣ Шариф Назриев палавони ӯзбекистони Зоида ба пашта зад якта маэстро. Ҳамин Зоид шери нарад коил шид. Зоидҷон армони ман меҳмонҷон хуш омадӣ. Мардагана коил меша. Мардиро палавонои Ӯзбекистон ёд гиред. Камера дид. ما اصلا 500 сом айно мехӯрд. Бародаро, нангу номуси мана Назрифо. Хушбаҳолат Шарифҷон Назриев байнда биё. Палавони Ӯзбекистониро Шариф Назриев ба тахтапул зад. Барои сулолаи Назрифо, барои бародари мо Харилоҷон, Фирқатҷон якта маэстро. Барои ҳами мардбачае ки ҳамиҷа хизмат мекунанд, барои аҷоиб ТВ ки кули гӯштини Тоҷикистон съёмка мекунанд, барои бачаҳое дар Россия дар муҳоҷират лайк мемонанд, якта маэстро барои кули муҳоҷирони Россия. Шанбе Сартур. Бародари мо Ҳоҷи Давлату бачаш ду то ғолибият дорад. Салим шаҳри Душанбе. Хушбаҳолат. 800. Бачи Ҳоҷи Давлат зияни шашрадӣ. Айносон якта буд. Шаҳри Душанбе. Зияни Ҳоҷи Ниматулло. 50 сума айб бибинед. Э бародарон, ҳамаз биред. Кира Бародарон, дадахон ҳамҷа ҳаст набошад, айноси хуб мемонед, Шариф кати Исроил мегирад. Том, Шариф биё, Исроил биё. Дига ҳамаро ҷавоб. Не, вали, ҳамаро ҷавоб. Фақат Исроил кати Шариф. Басиҷон чалика. Бародарон, ҳамин охирон солиро мемонем байни Шарифу ки Исроил мегиранд. Исроил куҷо наби Исроил? Ehson, ma'lumotga borgin, ma'lumotga ma'lumot haqida berdi. Isroil kujodi Sharif Nazri biyo. Obrodno. Digi nami sastaf namegiri amad. Bumrum tona. Qo'yjon aka der karyaki. Teatrimo ay kay digi klon shid mega. Digi uja shimor nima unani. Ay kujoy Muhammad so. Esroil Kiti Şerif Kucaday diyor ya. Siroş Kilobi Siroş. Zafar Reis Şerinaz در نام کی؟ در نام شرف اسرائیل یک تبرزگاه ای نام ظفر نئیل شریناز بیا. سیراج کجا؟ حلال خوش به خوش به حالت خوش به حالت. هم آمدن دیگه گوشتی نمیگیرن. فقط شریف کتی نظری کتی اسرائیل بگیره اینا قایم جون تست. Aromalol. برادران همه شریف تی اسرائیل بگیره یک تبر شریف در بینه من اسرائیل همه باشی هاشم جان اسرائیل رایی کن مهمان ازبکستانی رو خیاطی روزی خواهی جان خوش به حالت شربچه برادر ما دکتر خواهی جان خوش آمدید. شریف نه نه ازبکستانی هست نه خودت نه محمد خطی آیت کو کو احسان کو